дӯстони азизу меҳрубон, боз ҳам гап мезанем дар бораи конкурс. Бисёре аз шумо бисёре билет харидагиҳо мепурсанд бозии рӯзи бозии ҷамъбасти бозӣ кай аст. Ина ин рӯз ман баҳри шумо мегӯям ки ҷамъбасти бозӣ кадом аст. Ин бозие буд ки ҳам бозии аввалмон буд, ҳам бозии охирмон. Аввалину охарин бозии мо, конкурси мо ҳамин мешавад ва ҷамъбастиш бошад рӯзи якшанбе дар эфир ҳамроҳи шумо. Ман худам ҷамъбаст мекунам ҳамаша ва ҳамаи шуморо мунтазирам, касоне ки билет харидагӣ буданд. Ва билет дорем, ози ками дар кам билет мондагиай аксия ҳастай 5 та мегири, 6-умаш падарка. Марҳамат, шитобед, бахти худро санҷед. Аввалину охирин бозии мо буд ва аз касоне ки дастгирӣ карданд дар ҳамин конкурс моро на танҳо барои ягончи бурд кардан, балки гуфтанд танҳо барои дастгирӣ мо билет харидорӣ мекунем. Ба онҳо миннатдории худам мерасонам ва ба ҳама бурдборӣ хоҳонам. дӯстони азиз, касоне ки билет мехаранд, марҳамат, номеро ҳастай ватсап ва Сбербанк бо Душанбе Сити. Влоги хумо набоша шурӯъ мекунем. Ши дохина гирифтеса. рӯзатон ба хайру ба шодӣ дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо қути Фариза як ҷояк рафтастем. На Фариза, салом мегӣ? Прогулка. ҳаво шамолаки хушрӯй, афтобам боша. мо камтарак мегардем дар кӯчакҳои Борбад. сиёма медуроем, агар кишид камтар видео мекунем. сиёма мо да қарибай барои ҳамин тоира осу гузашта дар маршрутка сувор шудана пиёда бурем ва осон намонад. ҳам камтарак раҳ мегардем. Фаризоли шодишта истода намеша. Апош да мактаб садик, акаш да мактаб. Хай та охир бо мо бошед. инҷа ошхонаи нав состем. Мо расидем, расидем, лекин бису гарм. Пешем чи беҳад гарм. Дарахт нест барои мо. Насиб боз медуроем дарини сиёма мол. Ман якум бор омадастам некем. Дар пеши хони мо ҳаён некем, ман якум бор омадастам инҷо. ҷои Фариза нағз медидагӣ. Фонтанаи нағз мебинад. Даста назан, даста назан. Гулоро бир. Не, мерем. Не, ай мефурӯянд чуҷа. Мо оста бозори Саховат омадастем. Фариза, очи мороженое кай мегӣ? Я минут пас мороженое мехӯрам мега. Қанағз мебинам, қанағз мебинам. Азизу меҳрубон, мо Саховат барои як чира диданӣ рафта будем ба қариби зодрӯзи Фаризай насиб иншалло. вай самакат бихар гуфтеса буд. Аморо ма диданӣ рафтам, нархошона чӣ хелам бақувватанд, беқувватанд. Диданӣ рафтам, ҳам айсиёмаро дидам, ҳам уҷара. Нархошона кати качествошон. баъд яборагӣ Соняда инамиро харидам. вай фиолетовиро беҳад дӯст медорад. тагиш фиолетовия, хай гулҳои зарду сабз дорад. барои дар хона пӯшидан. насибиша медӯзам, бо нишон медам. ҳай бури светнои гуфта буд, иҷода набуда. хай уҷа харида овардам Соняда. барои рӯзи якум, рӯзи кӯдакҳо ва ё пага дар мактаб дар смен чизе мекашидиянд. Светнои дар кор будай, дар магазинҳо набуд. ба фикрам дар магазинҳои мактабшонам набудай. ма гуфтам ша бухар, гуфта ки нестанд дар онҷо. аям бозор харидам шаборагӣ. нема хел харидмон буд. бо хай Фаризада якта футболкача харидам. Тамом ба омадем.
хай дӯстони азиз, то охир бо мо бошед. Як тавоқ харидагим насиб бега якта ё шакароб мекунем дар тавоқи навмон ё ки қуртоби оддӣ бе гӯшт. Бо мо бошед ҳамроҳ, барое ки гӯштдор уқа гуфти гапҳоям аз он ка ки хеле вазбин хӯрайда хеле хушрӯ намегзара. И қаг мехӯри сер мешӣ. Барои ҳамо бе гӯшт мекунем. дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки ман гуфтам тавоқ харидам. Инами тавоқа гирифтам, тавоқи навак ва тавоқи майдакимон. ира ман Соня қити Фаридун насиб бошада и мехӯрем. И фатираи ман бисёр мухпар назадам, шуне ки ман мобайништа ранги нон задам. Баъд ира Фариза қити ман ҳамаш мехӯранд. Салата тайёр кардагим, чакка, пиёз бо зелен. хай дар хонаи мо занҷабил ҳички намехӯрад. Барои мо роғана мемонем, исни коромонро тайёр мекунем. Бо тайёр кишид, баъд охиронда нишон медиҳем. дӯстони азизу меҳрубон, қуртоби мо тайёр шуд. Марҳамат, қуртобхӯрӣ биёед. Инай кӯдакон, ёда не гашничай, не пиёзай, простой. хай мо дама чӣ ҳастай, фақат занҷабил надорем, барое ки намехӯрем чӣ хеле ки занҷабил. дар инҷо боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз. Хай.